Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамид дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Аллакай Паго, яъне шаби 4 сентябр турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари UFC дар вазни миёна Дерек Брансон ва Даррен Тил меҷанганд. Турнир шаби 4 сентябр аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосӣ боша аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ссилкаи турнирро дар телеграм-канали Derek Brunson, one more sleep, folks. We'll see you tomorrow. чанд рӯз пеш Ҷастин Гейҷи гуфта буд, ки Чарлз Оливера ва Майкл Чендлер сазовори муҳорибаи унвонӣ набуданд ва UFC бояд, ки байни Дастин Порье ва Гейҷи муҳорибаи унвонӣ ташкил мекарданд, гуфта буд Гейҷи. Ва дӯстон, имрӯз чемпион Чарлз Оливера дар ин суханҳои Гейҷи ҷавоб дод. Биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Ма ба Гейҷи чӣ гуфта метонам? Гуфта метонам, ки кори худро идома додангир. Дар муҳорибаҳо ғолиб шуда имкониятҳои худро истифода бар. Чӣ гунае, ки ин корро ман тӯли чанд сол кардам. Ман бо камарбанди худ дар ин ҷо мемонам. Вақте ки 9 ғалаба пайдарҳам ба даст овардӣ, баъд метавонӣ, ки ба Дана Вайт шикоят кунӣ. 9 моҳ пеш ман дар рейтинг дар ҷои 7 будам ва муҳориба бо ҷангварони топ 5 талаб кардам. 10 рӯз пеш аз турнири UFC 256 рақиби Фергюсон осеб гирифт, аммо барои муҳориба омода будам ва ман ин муҳорибаро қабул карда Фергюсонро шикаст додам ва имконияти муҳорибаи унвонӣ пайдо кардам. Ман дар 11 соли охир дар UFC 28 муҳориба гузарондагиам. Ман 8 ғалабаи пайдарҳам доштам. Ман дар бонусҳо рекорд гузоштагиам. Ман рақибони сахтро шикаст додагиам. Ва агар ки ман сазовори муҳорибаи унвонӣ намебудам, пас ки сазовор буд? Ман фикр мекунам, ки ман сазовори ин камарбандам. имрӯз барои ман фарқ надорад, ки оиди ман ки суханҳои нохуб мезана ё ин ки бо ки маро муҳориба интизор аст. Вазифаи асосии ман тайёр будан барои муҳориба бо любой рақибе, ки UFC барои ман интихоб мекунад, гуфтааст Оливера. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Майкл Чендлер тамринҳои худро барои муҳорибааш зидди Ҷастин Гейҷи нишон дод. ҳаштум рақами рейтинги UFC дар вазни ним сабук Гига Чикадзе ба чемпиони пешинаи дивизион Макс Холлоуэй муроҷиат карда гуфт, ки ӯро ба нокаут рой мекунад. Биён суханҳои Гигаро гӯш мекунем. Ту номи маро медонӣ. Ту медонӣ, ки ман бо Барбоза чӣ кор кардам. Агар ки ту бо ман ба қафас бароӣ, пас ман ба ту кафолат медиҳам, ки туро дар 2 раунд шикаст медиҳам. Ман медонам, ки ин шахс дар аввали сол худро беҳтарин мушзани UFC номид. вақте ки ту худро беҳтарин зарбазан меномӣ, пас ин маънои онро дорад, ки ту беҳтарин боксёр, беҳтарин кикбоксёр ва ғайраҳоӣ. ман фикр мекунам, ки манам беҳтарин зарбазан. ман чанд рӯз пеш яке аз ҷангварони бузургро шикаст додам, гуфтааст Чикадзе. дӯстон, ростӣ ҷангҳои Чикадзе ба ман хеле маъқул аст ва ӯ дар ҳақиқат яке аз зарбазанҳои беҳтарини UFC аст, аммо ман бовар карда наметавонам, ки ӯ Макс Холлоуэйро зада метавонад. ин суханҳои Чикадзеро Келвин Катар гуфта буд, Брайан Артега низ гуфта буд, аммо бинем, ки Холлоуэй бо онҳо чӣ кор кард. Не ки дӯстон, дар ҳақиқат ман ин муҳорибаро дидан мехостам. Чикадзе дар UFC ягон маротиба мағлуб шудагӣ нест ва ӯ 7 ғалабаи пайдарҳам дорад ва муҳорибаи ӯ ва Холлоуэй хеле муҳорибаи шавқовар мешуд. ба фикри худи шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ шанси зиёдтар дорад? ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен, то бо зид хонаободу сарбаланд бошен.